салом алейкум духтаро, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастем. Алҳамдулиллаҳ хубим. Ҳама касаи намин мошинда шишта тамошо рафтистем. Чанд буд ки тамошоам нарафта будам. Пеш ба автобус мерафтам, шавҳарам ки кор мекардан автобус кати мерафтам. Аз вақте ки ҳамон паспорт макати кашлёку ҳамаи документом гум кардам, уже тарсон шудагиам. Дига автобус кати намерам. Куҷое равам? Хай ҳамин магазинои наздикако, раҳи дур нем. Шавҳарам хонада ва хостем ки якҷоя як тамошо равем ва ягон чизе дар коримона харид кунему биёем. Хай духтаро, хай ба ҳамин кати мо бошед. Духтаро, магазин омадем, аллакай шаб шуд. Хай ман харид кардагима ҷобаҷо кардам ва як-ду чизи дигар гирифтам. Мехоҳам ба шумо нишон диҳам. Анин заказҳоя ман аз бо сайто кардаги будам. Ман яктана мехел барои торт гирифтагиам. Ягон торту чӣ кунам? Ҳамин да хушрӯякда бо якта дигар навай барои гул монад. Баъд ини хали касроло гирифтем. Ҳамин чизи майда хонада нағз ягон чиз меҷӯшони, ягон каша мекунӣ нағз. Ман хали касролчоя нағз мебинам. Ино кришка надоран ягон таш, ако ҳама инода боз кришка мегирем. Сковородка инаш калони чӯ хӯраки хушрӯяда ин дам дубои авқота карда метавонӣ. Ҳам соусу ҳама чи хай короче ин кати мешада ҳама чи. Беҳад хушрӯмада махқулай. Охи то ёдоран ку декор. Ранги ҳавай борина. Баъд инҷада бо якта дигар мехел чоркунҷаҳа гирифтам барои ягон чи жард кардан зурай. Ман мехостем ки айфаберлик рости харид кунем. Чанд касролу ҳамихел чизоша гирифтагӣ будуму боз хостам ки дигарошам заказ кунам. Баъд истода фикр кардам, гуфтам ҳамихел чизои нағза ман заказ карда Тоҷикистон рӯй мекунам ё ки ҳаминҷа заказ мекунам ба Тоҷикистон мебарам чизи нағза. Ҳайн посилкаом авзиҳӯй мекунем. Ина аз почта чихеле ки гуфтам гирифтам. Магазини Синсай ман чанд вақт шуд ки магазини Синсай заказ мекунам. Ба мо магазин рафтем духтаро. Хулоса мехел гап занам. Ҳичи наёфтем. Рӯзи чизи ба дилмон мехостагӣ наёфтем. Боз бо ҳамихел ай сайто мумкин заказ кунам. Якта ҳамихел домашняк барои духтари калони ма заказ кардам. Гуфтам бинам агар хушрӯ бошад дуюм гиштам заказ кунам ки хай мешад. Баъд не. Инаи хеле бодичо гирифтам барои ҳамин шавхо рафтан. Ранги пиҷамавори барои бачаҷонам ина гирифтем. Аз ҳамин курташа доштем. Мо ҳамин курташа харида будем. Бо яке ман дидам ки ай пайдо шуда бо бурукчаоша гирифтем, штоби ки комплект шавад, да двойка шавад. Ва ин дафъа ҳамин хел ҳар душ комплект буд. Дута курта дошт, ин дафъа ҳамин хел дута бурукча комплект. Рости сифатошон беҳад нағзанд. Хеле либоси пахтагинанд, хеле либоси синтетикаву хеле чи надорад. Даже дарунашон начосаки камакак начос дорад, хеле гармака. Ҳама чизош пахтагиай, ганда чизош хушрӯяй, мадар рости махқул шудагиай. Метавонед ки шумоям заказ кунед, чизе ки ай магазин наметавонед ёфта, ҳамин магазини Синсай ёфта метавонед. Агар дар ҷоатон бошад, баъзе магазинҳо ҳаста ё детский надорад, бисёр чизои калонӣ дорад. А через сайташ хеле кӯдакиш бисёр таракай. Бинед чӣ хел хушрӯяй, пахтаи тозаи духтаро. Ами кӯдакда вообще удобняй да зурай. Ами чизи пахтагӣ кӯдакда форамай. Хо рафтандам удобняй. Материалаш беҳад хушрӯ маечни боринай. Хеле таъриф кардам. Ман барои рекламаам не духтаро. Просто ман чизе ки мегирам барои худам ки маъқул мешад, ҳамон чиза ман беҳад таъриф мекунам. Хай чӣ хеле ки дидед иноя, ози дуюм вайша мекушоем ва яшам нишон медиҳам ки чӣ гирифтам бо ваяшда. Ман ин хеле вайҳо ҳаст ку як мультики сагҷоҳо ҳастай. Бачаи ман беҳад нағз мебинад. Ман ҳавай гирифтамша. Ҳаку медонам сурат дора, мухосират мумкин несту, лекин чӣ хеле ҳаку ҳавасат мекуна, баъд мегирӣ. Хаям як чанд рӯз мепӯшад, баъд тамом мепарта меравад. Набинед? Амин дарунаш ғавсаки хеле хушрӯякай, пахтагина. Просто амин сураташ ранги клёнка боринад. Фақат аз берун, ай дарун не. Дарунаш камакак начос дорад, он қадар ғавси бадам не, тунуки бадам не. Инам ҳамин хеле хушрӯяй. Материалошам зурай, хеле пахтагӣ хушрӯяй. Ина бинед камакак начос дорад, қа бисёр не. Шумо метавонед духтаро чӣ хеле ки гуфтам, метавонед худатон даромада аввал
ному фамилиятона менависед, номери телефонатона менависед, агар эмайл дошта бошед эмайлтона менависед, баъд ҷотона ба фикрам ҳамон шаҳратона менависед, тамом сахранӣ мекунед. Дигар ҳар дафъ ҳамон логин пароли худатон кати даромадан мегирад. Агар ки ҳамон эмайл дошта бошед, через ҳавай логин парол метавонед ки дароен, фақат ному фамилиятона монед. Он қадар кушоданаш қиин нест, метавонед барои худатон даромада заказ кунед. Ино двойкан ҳамин хел кати куртаву бурук. Ба хаёлам 1119 рубли буданда, ҳамин хел буд. Хай ин буд камтарак харид аз либоса. ҳозир бошад бо пакети Фаберлика мекушоем. Ман ҳамон ҷои Фаберлик рафта будам. Ду коробкаи калон буд. Ман хостам ки ҳамин пакетада гирам. Ман дута бо пакет харидам. Ҳамин пакета гирифта осонтара гирифта омадем. Ман дута ҳамин хел чекош. Ман ва гирифтам росӣ. Либоса заказ кардам, барои шавҳарам либос заказ кардам. Ба наздики рӯзи туямон ҳастай, ҷашни туямона ҳамин хел хостам ки шавҳарамда ягон тӯҳфаи нағз кунам. ҳамин духиву шампуну ҳамин хел чизо ҳар дафъ мекунам да, ҳар як чизда ҳамин хел тӯҳфа мекунам. Ва карат хостам ки ай либоса заказ кунам. Либосош сифатҳои нағз дорад. барои ҳамин баъд аз ҳамин Фаберлик заказ кардам. ин каталога нишон додам. Ин ҳамин як фирмаи биосея чия ҳамин био кати Фаберлик кушудаги да. Метавонӣ ҳам аз чизои Фаберлик истифода барӣ, ҳам аз ҳамин каталог. Чизои инам нағз рост. Ягон чиз мегирам, бисёртар аз ҳамин Фаберлик заказ мекунам. ин коробкачада насадкоҳои барои рӯя тоза кардан, уходзалитсода, ҳамин шотка дорад, ҳамин ягон пенка, ягон чикати ҳамин мемоди занҳо медонанд. Хай кадоме ки дошта бошад медонад ино барои чи. Аз ҳамин заказ кардам. Якта доштам батарейкати буду, лекин ҳамон инам батарейкатиу просто вай ҳамон шоткаш тоб намехӯрд. Просто вибратсия медод, тамом. Ин шоткаш тоб мехӯрад. Вақте ки ҳамин рӯята валка кати мешӯй, шоткаш тоб мехӯрад. Ин хел чӣ хел гум нағзтар да, рӯя тоза мекунад. Беҳад нағзае. Ман ҳамин пенкаву скрабу ҳама чизаша дорам. Ва хостам ки инашам нав кунам ва я хай мемонам. Вақте ки Тоҷикистон рафтам, хоҳарамда мебарам ва хай мекунанд, хай истифода мебарам. Вай кӯҳна нест, нав, вай ман нав халдагиам. Просто вибратсия мекунад, манда о қадар удобни не. Ҳамон вибратсияш вай мекунад, асабама вайрон мекунад. Ким чӣ хел мешавам, барои ҳамин вай истифода бурда натонистум. Ана ина хай нав халдам, ина истифода мебарем. Ин насадкаш посли плин гуфтагиай. Агар рӯята плин кунӣ, посли ҳамин гуфтагия инаш. Якташ барои массаж кардан, якташ ҳамин хел рӯя шуштан. Хай короче чанд насадка дорад, бо дабораш навистагия ки чӣ барои чияш, кадомаш барои кадомаш. Барои массажам нағз. Ва яш ҳамин хел роликчак дорад, ина шоткача. Рӯя бай мешӯй. Хай сифаташ беҳад нағз ба ман маъқул шуд. Духтаро медонед ки ман дар компания Фаберлик кор мекунам. Ва аллакай звани директори ҳам дорам да. Хай шукр ҳамашда. барои ҳамин духтаро хоҳишатон бошад, агар барои кор кардан ё ки барои заказ кардан биёед ҳамроҳи мо кор кунед. барои ҳамин занҳои хонашид беҳад кори хушрӯяй, кори бад нест. хонада шишта клиент мековӣ через сайтҳо, через интернетҳо. ҳозир ҳама чи интернет шудагия духтаро. через интернетҳо одам меёвӣ ҳам барои заказ кардан, ҳам барои кор кардан. мо зарплатаи духтаро аз ҳисоби командамон мегирем да. вақте ки команда дошта бошем, балкимон ки зиёд шуд, ба воситаи балк мо зарплата мегирем, ҳам звани меброем. намин хел духтаро. анамин духия кати гел для душ мебинед. ман бояд 9 шагама мегузашта. дута набор буд, якта женской мехости гирда, якта мужской. ман фикр кардам ки якта духи, якта гел мегирӣ, тамом. боз ман аввал сериаз навистам, баъд бо манда гардонда диюмаша додам. ин хел сачоқчак барои мӯи сар. ин 3 дона гирифтам барои духтарон ва барои худамам. духтароям калон шудагия, мӯҳ доранд, мошон дароз. ин нағз. ин хеле нестай ки патош равад ё ки безеб шавад. беҳад инам нағзай. бо истифода мебарам, бо мегум то на духтаро, бо нишон метиҳим ки чӣ хел шудагиай, агар хоҳиши гирифтани ҳамин дошта бошед. хай ин бурукҳои мардакӣ
инаш курта ман ҳамин бачамда гирифтагӣ будам, боз шавҳарамдам ҳамин гирифтам, брукашам ҳамин хел гирифтагӣ будам, просто дига намуд. Ин ҷинси ғавзтарак. Ҷинсашам хушрӯ, бози ҳар якта иноя бо кушода ба шумо нишон медиҳам. Хеле сифатҳои либосош наст. Ман иноя ҳамаша хая боз упаковка мекунам, хушрӯ мекунам, таби ки шавҳарамда баъд падарка кунам. Агар яке размераш чӣ хел гум калон бошад ё майда бошад, ман он қадар размери шавҳарамро намедонам. Ман метавонам ки боз ҳамин иноя возврат кунам. Агар сабаб дошта бошад, метавонед ки возврат кунед, лекин бесабаб возврат карда намешавад. Ин либоса, аппарат, агар ягон хел вай бошад, амино метавонӣ вай карда возврат карда метавонӣ. Ин брукаш камтар начосдор. Хай хулас ҳамин хел духтаро, ин ҳамин буд камтар хариди мо аз компанияи Faberlic. Чӣ хеле ки гуфтам, коркун бошед ё заказ кардан хоҳед, ба мо нависед, мо ба нархҳои дастрас ба шумо равон мекунем. Ё ки биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Ман номерома ҳамон таги комментария ба мемонам. хоҳишатон бошад манба нависед, бо дар бораи кор мефаҳмонам. хела боз таъриф кардам духтаро, акнун влогамро ба охир мерасонам. хайр, дар амони худо бошед.